ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. дурнамои фаъолияти дуҷониба ва тарҳрезии нақшаҳои мукаммал барои самаранокии равобити тиҷоратию иқтисодии Тоҷикистону Узбекистон. имрӯз бо мақсади боз ҳам густариш ва таҳким бахшидани муносибатҳои дуҷонибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон дар шаҳри Душанбе форуми тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон баргузор гардид. Хабарнигорони мо аз рафти чорабинӣ гузориш омода намуданд. таваҷҷӯҳ афзалият ба рушди тиҷорату савдо байни намояндагони бахши хусусии Тоҷикистон ва Узбекистон ва бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ бештар мегардад. Форуми тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон бо баррасии муҳимтарин мавзӯъ ва масъалаҳои рушди муносиботи дуҷониба сурат гирифт. Дар форуми тиҷоратӣ бештар аз 200 нафар намояндагони ширкату корхонаҳои соҳаҳои гуногуни фаъолияти хоҷагидории Тоҷикистону Узбекистон аз ҷумла тиҷорату савдо, сармоягузорӣ, саноат, молияву бонкдорӣ, кишоварзӣ, фарматсевтӣ ва ғайра иштирок карданд. Таъкид карда шуд, ки муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон дар асоси сиёсати пешгирифтаи салони ду давлати бо ҳам дӯсту бародар асос ёфта, сол ба сол марҳилаи нави рушдро касб карданд. Дар доираи форум фазо ва имкониятҳои сармоягузории ҳарду кишвар, афзоиш додани тиҷорату савдо, фаъолгардонии бахши хусусӣ дар соҳаҳои гуногун муаррифӣ карда шуд. Иттилоъ дода шуд, ки сол ба сол гардиши молу маҳсулот байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон афзоиш ёфта дар соли 2020 ба $328 миллион расид. доир ба он имтиёзҳо ва дастгириҳое ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бахши хусусӣ ва барои сармоягузорӣ фароҳам оварда истодааст, маълумот пешниҳод намоем. албатта мо пеш аз ҳама даъват намуда истодаем, ки дар баробари албатта табодили молу маҳсулот диққат ба таъсиси корхонаҳои муштарак барои ба роҳ мондани бевосита истеҳсоли молу маҳсулот бевосита дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, аввал хусус дар минтақаҳои озоди иқтисодӣ, минтақаҳое ки дар назди сарҳадӣ яъне таъсис дода шудаанд, яъне ки ба он диққат дода шавад. Пас аз мулоқоту вохӯриҳо ва натиҷаи баррасии масъалаҳо байни доираҳои соҳибкории ҳарду давлат, санадҳои нави ҳамкорӣ ба имзо расид. Иштирокчиёни форуми тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон ба рушди муносиботи дуҷониба ва ба имзо расонидани созишномаю шартномаҳои мутақобилан судманд, ки фарогири ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва саноатӣ мебошад, баҳои баланд дода шуд. бисёр хушҳол ва ифтихормандам имрӯз дар форуми тиҷоратии Тоҷикистону Узбекистон, ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардида истодааст, иштирок дорам. мо соҳибкорону сармоягузорони Ҷумҳурии Узбекистон хостори тавсеяи ҳамкориҳои кишварҳоямо ҳастем. зеро ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Узбекистон дар асоси сиёсати пешгирифтаи сарони кишварҳои бо ҳам дӯсту бародар манша мегирад, сол ба сол рушд намуда истодааст. умедворам, ки дар форуми тиҷоратӣ масъалаҳои густариши тиҷорату савдо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, иқдомҳои нав дар самти таъсиси корхонаҳои муштарак низ матраҳ карда мешавад. зимни мулоқоту гуфтугӯи соҳибкорону сармоягузорони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Узбекистон ҷиҳати роҳандозӣ ва ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд, инчунин барои бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ бо ҳамтоёни тоҷикистонӣ изҳори ҳавасмандӣ карданд. Нуриддини Қурбон, Баҳодур Қурбонзода, Убайдуллои Сайвалӣ барои барномаи ахбор. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бинои дуошёнаи беморхона барои садкат ва дигар иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ ба истифода дода мешавад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Нуробод. дар ноҳияи Нуробод ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ бо маром идома дорад. аз ҷумла сохтмони қисмати дуюми бинои дуошонаи беморхонаи марказии шаҳраки дар банди ноҳияи Нуробод асосан барои таваллудхона пешбинӣ шуда, аз 100 кат ва дорои 21 ҳуҷраи табобатӣ иборат мебошад. дар ин бинои нави замонавӣ ҳамзамон барои қабули 150 нафар бемор 16 ҳуҷраи корӣ бунёд шуда истодааст, то шароити кории табибон ва сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ боз ҳам беҳтару хубтар шавад.
زیرا با کوچانیدن مرکز ماموری ناحیه نورآباد از منطقه زیرآبانی نیروگاه برقی آبی راغون به شهرک دربند بینای علاهیده تولدخانه موجود نبود. عین حال کارگران کارهای ساختمانی را از روی نقشه پیش بینی شده در آشانه یکم و دوم بینای بیمارخانه انجام داده ایستادند. با انجام کارهای ساختمانی بینای تولدخانه و کابینت‌های کارمندانی طب با تمام تجهیزات از قبیل میز و کرسی و دیگر تجهیزات طبی پورا تامین کرده می‌شوند تا شرایط خدمت رسانی به اهالی باز هم بهتر و خوبتر گردد. در روند کارهای آبادانی به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در مرکز شهرک دربند ده‌ها انشاءات تعیینات گوناگون از حساب مبلغ‌های محلی و صاحبکاران وطنی بنیاد شده ایستاده است که به استفاده دادن مرکزهای تجارتی و آشخانه و دیگر کارگاه‌های خرد استحصالی در شرایط کوهستان شرایط فراهم می‌آورد تا ده‌ها نفر شهروندان محلی با جای کاری دائمی تامین کرده شوند. از روی نقشه ستاد ناحیوی بینای دو آشانه مؤسسه تندرستی، مرکزهای تجارتی و دیگر انشاءات حیاتاً مهم بنیاد شونده خواجگی خلق در مرکز شهرک دربند، اینچنین دیگر جماعت‌های دهاتی ناحیه نورآباد در عرفه جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان پورا به استفاده داده می‌شوند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. бо эълон гардидани ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ бунёд гардида сатҳи некӯаҳволии мардум ба маротиб боло рафт. дар ин замина дар ноҳияи ёвон корхонаи коркарди шири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тиҷорати сорбон бунёд шуда ба истеҳсоли маҳсулоти тозаи табиӣ машғул аст. гузориши ҳамкоронамон. ба истиқболи сазовори ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи ёвон корхонаи коркарди шири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тиҷорати сорбон таъсис дода шуда имрӯзҳо бо фаъолияти назаррас дар рушди саноати хӯроквории ноҳия саҳми арзанда дорад. барои коркарди шири хоми маҳаллӣ ва таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ширӣ дар корхона хатти нави технологӣ васлу насб гардидааст. тавлидоти маҳсулоти хушсифати ширӣ боис ба он гардид ки дар марҳилаи кӯтоҳи фаъолият талаботи аҳолӣ ба маҳсулоти ин корхона ба маротиб афзуда ба тақвияти иқтидори истеҳсолии он такони назаррас бахшида шавад. мо соҳибкорони ватанӣ аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сипосгузор буда ҳама дастуру супоришҳои ҷаноби олиро овид ба рушди соҳибкории хурду миёна сармашқи кори худ қарор медиҳем. ҳамарӯза талош карда истодаем ки иқтидори истеҳсолиро афзоиш дода номгӯи маҳсулотро зиёд намоем. ҳоло дар корхона бештар аз 100 номгӯ маҳсулоти ширӣ истеҳсол карда шуда ба бозори истеъмолии ноҳияи ёвон пешкаш мегардад. дар заминаи ҳамкории зич бо шарикони рушд технологияи коркарди панир ба корхона дастрас шудааст. бо мақсади истеҳсоли панир дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тиҷорати сорбон машварати омӯзишӣ бо роҳнамоии мутахассиси хориҷӣ ва иштироки намояндагони корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти ширии вилояти хатлонд гузаронда шуд. дар марҳилаи аввал истеҳсоли панир дар корхонаи мазкур бо муваффақият анҷом ёфт. мусаллам аст ки солҳои охир талаботи аҳолӣ ба маҳсулоти истеъмолӣ аз ҷумла шир бештар шудааст. бо бунёд ва фаъол гардидани ин корхонаи истеҳсолӣ 8 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида ба истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ машғуланд. корхона имкон дорад ки дар як шабонарӯз то 1 тонна ширро коркард карда аз он маҳсулоти табиӣ истеҳсол намояд. масъулон нақша доранд ки бо афзудани иқтидори истеҳсолӣ номгӯи маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаи табииро зиёд карда талаботи бозори дохилиро таъмин намоянд. давоми рӯзҳои охир дар мавзеъҳои доманакӯҳ ва дашту чарогоҳи як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд пайдоишу паҳншавии малах мушоҳида шуда коркарди кимиёвӣ барои аз байн бурдани ин ҳашароти зараррасон оғоз карда шуд. ҳамчунин вобаста ба масъалаи мазкур ситоди вилоятӣ ташкил ва дар ҳамкорӣ бо экспедитсияи мубориза бар зидди малах техникаву таҷҳизоти дорупошӣ дастрас карда шуд. гузориши равзали раҳмон ва дилшод юсуфӣ.
бино ба ҳолат ва маълумоту мушоҳидаҳои кормандони филиали экспедитсияи мубориза бар зидди малах ҳашароти зараррасони малах дар мавзеъҳои гуногуни 10 шаҳру ноҳияи вилояти сух пайдо шуда хуруҷ кардааст. ин малахи навъҳои марокашию пруси итолиявӣ ва малахҳои ғайри галагиянд. дар ҳудуди ноҳияҳои бобоҷон ғафуров, ашт, мастшоҳ, зафаробод, минтақаҳои дашту чарогоҳи ҳудуди шаҳрҳои истирафшону конибодом пайдоишу паҳншавии малах масоҳати бештар аз 2000 то 5000 гектарро ташкил медиҳанд. дар умум масоҳати паҳнгаштаи ҳашароти малах дар беш аз 30 000 гектар ба мушоҳида гирифта шудааст. вазъияти пайдоишу паҳншавии ҳашароти малах дар ситоди вилоятӣ мавриди таҳлил қарор гирифта, дар асоси меъёру талабот, хулосави тавсияи мутахассисони соҳа, чорабиниҳои пешгирӣ ва мубориза бо ҳашароти зараррасон ба кистору боғот ва чарогоҳ ба таври оҷилӣ, мақсадноку самарабахш ташкил гардидааст. баҳри нобудсозии ин ҳашароти зараррасон усули коркарди кимиёвӣ бо истифодаи заҳрдоруҳои обакӣ, пошидан тавассути дорупошакҳои дастӣ, дорупошакҳои дастии аэрозолӣ ва мошину тракторҳо истифода мешаванд. дар майдони 37 000 гектар мушоҳидаи баҳорӣ гузаронида шудааст, то ҳол идома дорад. Коркарди кимиёвӣ ба миқдори 31 000 гектар коркарди кимиёвӣ гузаронида тезонида шудааст. 5 автомашини Toyota Hilux, 17 адад тракторҳои МТЗ 821, ҳамчунин дорупошакҳои дастии моторӣ зиёда аз 354 адад истифода бурда шуда истодааст. дар маҷмӯъ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти сух ҳар рӯз аз 550 то 600 гектар мавзеъҳои паҳнгаштаи малах коркарди кимиёвӣ карда мешаванд. пайдоиши ҳашароти малах дар синни 4-5 дар синни парвоз буда, дар заминҳои домракӯҳҳо дашту чарогоҳ ба қайд гирифта шуда, ин мавзеъҳои наздикии кишторҳо ва боғу тогзорҳо мебошанд. дар мавзеи уяс ва ҷомеи мутахассисону кормандони экспедитсияи мубориза бар зидди малах дар шаҳри истарафшан ва ноҳияи зафаробод корҳои коркардо якҷоя мегузаронанд. дар ин мавзеъ солҳои қаблӣ низ хуруҷи малах мавҷуд буд ва имсолам хуруҷи малах мушоҳида гирифта шуд. барои ҳамин ҳам коркарди зидди малахро бурда истодаем. мо аз рӯи меъёр коркарди бар зидди малахро саҳар ва бегоҳ гузаронда истодаем, барои он ки таъсири заҳрдорҳо дар ин соат баланд мешавад. коркарди кимиёвӣ дар ин мавзеъ имкон медиҳад ки киштзору боғоти наздики соҳаи кишоварзию аҳолӣ аз ҳашароти зараррасон эмин нигаҳ дошта шавад. дар ин мавзеъҳо коркарди кимиёвӣ гузаронда истодаем ки самараи хуб дода истодааст. пешгирӣ аз ҳашароти зараррасони малах имкон медиҳад ки киштзору боғот ва чарогоҳ эмин нигаҳ дошта маҳсулоти дилхоҳи озуқаворӣ истеҳсол карда шавад. идомаи ахбор. Сабабҳои асосӣ ба амал омадани сӯхтор дар манзили зист ва ташкилоти корхонаҳо бештар аз нодуруст истифодабарии асбобҳои барқӣ ва беаҳамиятии худи истиқоматкунандагон арзёбӣ карда мешавад. бо мақсади пешгирии сӯхтор дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд санҷиши муштарак гузаронида шуд. санҷиш маълум намуд ки аз ҷониби масъулин ва баъзе аз соҳибкорон оддитарин қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор риоя карда намешавад. гузориши Бобокалон Аминзода. дар фасли тобистон ки ҳаво бениҳоят гарм мешавад, эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор бештар ба вуҷуд меояд. инро ба инобат гирифта бояд масъулин талош намоянд то пеши роҳи чунин ҳодисаҳо сари вақт гирифта шавад. хисороте ки аз ин ҳодисаҳо ба аҳолӣ ва ҷомеа мерасад қобили таваҷҷӯҳ буда, вале то рух додани чунин ҳолат беаҳамиятӣ аз худи аҳолӣ ва баъзе соҳибкорони марказҳои савдову хизматрасонӣ ба мушоҳида мерасад. бо мақсади пешгирӣ аз чунин ҳолатҳо, кормандони сарёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо ва ташкилоти муассисаҳо санҷиш гузаронда, барои рафъи камбудие ки боиси ба амал омадани сӯхтор мегарданд, бо масъулин корҳои дастурдиҳии фаҳмондадиҳиро анҷом медиҳанд. ин аввал чунин як тадбири санҷишӣ ва фаҳмондадиҳӣ дар марказҳои савдо ва хизматрасонии шаҳру ноҳияи вилояти Суғд гузаронида шуд. дар бозор ва баъзе марказҳои савдои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳолати нигаронкунанда он буд ки аз ҷониби баъзе соҳибкорон барои омодани намудини ғизо зарфҳои гази табиӣ истифода гардида бе риояи қоидаҳои бехатарӣ аз онҳо истифода менамоянд. қоидаи дигаре ки ҳатман бояд риоя гардад, ин кушода будани роҳҳо мебошад ки ба ин маркази савдо меорад ва ё дигар иншооте ки эҳтимолияти рух додани сӯхтор дар онҳо мавҷуд аст. аз ҷумла дар бозори Артуш ва Суғдиён ба мушоҳида расид ки аз меъёр зиёд истифода бурдани қувваи барқ ва маводҳои зудду оташгиранда низ дар назди ноқилои барқӣ хеле зиёданд. набудани роҳи кушод
ба ин марказҳо низ боис мегардад ки ба нақлиёти оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса сари вақт расида натавонад. дар ҷамъияти дораи маслиҳаташ маҳдуди ёсман дар шаҳри хуҷанд мушоҳида гардид ки кормандони ин марказ дар ҳолати хеле ҳам беаҳамиятӣ аз сӯхтор ба фаъолият машғуланд ва нокифоя будани асбобҳои оташхомӯшкунӣ низ мушоҳида гардид. масъулини хадамоти давлатии оташнишонӣ, соҳибкорон ва соҳибмулкоронро аз оқибатҳои ногувори ин амалҳояшон огоҳ намуда барои рафъи камбудии мавҷуда вазифадор намуданд. масъулинро мебояд пайи камбудии мавҷуда амал намуда худ ва амволашонро аз зарари сӯхтор ҳифз намоянд ва ба масъалаи бехатарӣ аз сӯхтор диққати ҷиддӣ зоҳир намуда ба талаботи истифодабарии ҳама гуна манбаъҳои оташу гармидиҳӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намоянд. бобокон аминзода, убайдуллои сайвалӣ, ахтпор. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд якчанд хабару гузорише ки ҳамкоронамон то ин соат баҳри шумо омода намуданд. хайр, саломат бошед.